агентии Тоҷикстандард дар як сол беш аз 2000 тонна молу маҳсулоти пасифатро дар бозору фурӯшгоҳҳо кашфу мусодира кардааст. дар ин бора раҳбарони ин ниҳод дар як нишасти матбуотӣ дар душанбе хабар доданд ва гуфтанд, ки ин маҳсулот барои сиҳатӣ зиёновар буд. аз ин маҳсулотҳои номбаршуда 451 000 килограммаш маҳсулоти гӯшти мебошад. ба ҳамин монанд 160 000 килограммаш равғани растанӣ, 22 000 литр нӯшокии спиртӣ, 26 000 нӯшокии ташначикан, яъне ки ғайриспиртӣ, нӯшокии рангоранг, 44 000 килограмм маҳсулоти қаннодӣ ба ҳамин монанд тақсим шудагӣ аст. маҳсулоте ки дар давоми соли 2020 аз тарафи агентии Тоҷикстандард яъне ошкор ва пешгирӣ карда шуданд. намояндагони Тоҷикстандард гуфтанд, ки фурӯшандаҳо барои фиреби сокинону риоя накардани қоидаҳои стандартӣ ҷазо гирифтанд. 7970 нафар ба ҳуқуқбаёнкунии маъмурӣ яъне ки муҷозот пешбинӣ карда шуд нисбати 7970 нафар. сокинон дар бораи сифати маҳсулот дар бозору мағозаҳо назарҳои гуногун доранд. خیلی هستن بعضی مثال هستن که کلباسا یک مثال دیگه سورا میارن سرکشون گذاشتن نمیفهمن بسیار چیزایی که هستن که انواعی برای چخل گویم خمیکاتشون بسیار کودکان میخرن کسل میشون محصولاتی که پیدا میشه توی خودش استحصال میشه همش صفت خوب قطعه محصولاتی که خارج کشور میارن چی مثلا ما بسیارتر این خدمونه میخریم ما خارجه نمیخریم. ҳарчанд нозирони Тоҷикстандард фурӯши маҳсулоти ба саломатии мардум зарароварро ба бемасъулиятии тоҷирон рабт медиҳанд, аммо тоҷирон ба ин иддао розӣ нестанд. молҳое ки мо истеҳсол мекунанд фирмаҳо дастрас мекунанд бо қатори сертификатҳо мо қабул мекунем. муҳлати 1 сол то 6 моҳ ҳолатҳое мешавад қабул мекунем. мақсад одамое ки мақсад харидоро меоянд нисбати мо пурсупорс мекунанд, мо асосгои сертификат нишон метиҳем. фурӯши маҳсулоти пасифат дар бозорҳои Тоҷикистон борҳо нигаронии сокинонро ба миён овардааст. бо вуҷуди фаъолияти ин ниҳод ва дигар идораҳое, ки ба ҷилавгирӣ аз паҳншавии маҳсулоти пасифат кор мебаранд, интиқодҳо аз вуҷуди маҳсулоти ғайристандартӣ дар бозорҳои кишвар пайваста садо медиҳанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.